таври таҷрибаи зиндагӣ низ нишон медиҳад, ғарибӣ низ аксаран водор мекунад ки ба қадри падару модар бирасӣ. Ба мисли як корбари озоди видео ки зери пахши мустақими мо навиштааст: рафтам ба ғарибиву дилафгор шудам, муҳтоҷи дари хонаи пулдор шудам, дур аз падару модари ғамхор шудам, эркачаи оча будам, хор шудам. Поён бибарам, дур аз ватану модар туро ёд кунам, бар умри гузаштаи худ фарёд кунам. умрам гузашт модар дар беватанӣ, оям ба ватан дили туро шод кунам.